баланд бардоштани иқтидор ва қобилиятҳои занон дар ҳалли низоъҳои хушунати оилавӣ. Ин номи лоиҳае ки Ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор имрӯз санаи 10 декабр дар мизи мудаввар муаррифӣ намуд. Дар муаррифии лоиҳаи мазкур намояндагони раёсати кор бо занон ва оилаи вилояти Суғду шаҳри Хуҷанд, занону бонувони фаъол ва раисони маҳаллаҳо ширкат варзиданд. ҳамчунин дар чорабини маъракаи иттилоотии 16 рӯзи алайҳи хушунат нисбати занон ҷамъбаст гардид. Хуршеда Хоҷазода, сардори раёсати кор бо занони вилояти Суғд гуфт ки солҳои гузашта ҷиноят, зӯроварӣ ва хушунат нисбати занон кам гардидааст. дар тамоми 18 шаҳру навоии вилоят усули нав, гардиши нав, яъне гардиши хона ба хона ба роҳ монда шудааст. имрӯз тамоми раисони маҳалла ки дар ин ҷо иштирок доранд, раисони шӯрои занони маҳаллае ки дар ин ҷо иштирок доранд, ана ҳамин гардиш иштирок доранд, фаъолият мекунанд. он барои чӣ ба роҳ монда шуд? Он барои пеш аз ҳама ба ҳамагон маълум аст ки имрӯз яке аз бемориҳои хеле вазнин ки на танҳо кишвари Тоҷикистон балки тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст, яъне ана ҳамин пандемия, яъне бемории COVID-19. ва мо барои оне ки имрӯз муроҷиати ҳар як шаҳрвандро қабул намоем ва бо онҳо сари вақт кӯмаки худро расонидонем, ана ҳамин гардиши хона ба хона, ин усули хона ба хона баромондаштааст. мушкилоти ҷомеа ин зӯроварӣ дар оила аст ки ҳамчун мушкилоти мубрамирӯз ба ҳисоб меравад. муяссара қаҳорӣ, мудири шӯъбаи кор бо занони шаҳри Хуҷанд, таъкид дошт ки барои пешгирии қонунвайронкунӣ ва зӯроварӣ дар оила нисбати зан корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ва мулоқоту аксияҳо баргузор менамояд. масъулини ин ниҳод кӯшиш доранд ки чунин ҳолатҳоро дар байни занон кам намоянд. таъмини сиёсати самараноки гендерӣ дар кишвар, роҳ надодан ба зӯроварӣ дар муносибатҳои оилавӣ, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои ҳар шахс ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии бонувон дар маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд дар ҳамкорӣ бо кумитаҳои маҳаллаҳо, субъектони пешгирикунандаи зӯроварӣ дар оила, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва воситаи ахбори omma тадбирҳои мушаххас андешида шуда истодааст. пешгирӣ ва ҳалли зӯроварӣ дар оила на танҳо вазифаи сохторҳои давлатӣ, балки тамоми ҷомеа бояд бошад ва барои пешгирӣ аз ин ҳодисаҳо мусоидат намоянд. Ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор дар шаҳри Хуҷанд аз моҳи ноябри соли 2020 ба амалисозии лоиҳаи нав шурӯъ намуд. лоиҳа ба мустаҳкамкунии иқтидори намояндагони кумитаҳои маҳаллаҳо, инчунин кормандони шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти шаҳри Хуҷанд оид ба расонидани ёрӣ ҳангоми муроҷиати занон дар ҳолатҳои гирифторшавӣ ба хушунати оилавӣ равона гардидааст. ҳамчунин имрӯз боз як марҳилаи муҳим аст, садаи муҳим аст, чунки имрӯз оғози лоиҳаи нав ки онро финалистони мо раиси раёсати маркази занон Гулрухсор Гулбаҳор Маҳкамова ва ҳам аъзои раёсати маркази занон Гулрухсор Зарина Муродова бурд карда буданд, яъне дар барномаҳо иштирок карда буданд. мо ғолиби озмуни АИФ гардидем. бояд қайд кард ки ҳамасола аз санаи 25 ноябр то 10 декабр дар тамоми ҷаҳон маъракаи иттилоотии 16 рӯзи алайҳи хушунат нисбати занон гузаронида мешавад. ташкилоти ҷамъиятии Гулрухсор аз соли 2000 то ин ҷониб фаъолият бурда дар гузаронидани ин маъракаи иттилоотӣ фаъолона ширкат варзиданд. ман дар хотир овардам ки солҳои 2000 якумин бор дар вилоят мо гузарондем, бовар кунед хеле душвор буд. худе ки мазмуни анҳамин 16 рӯзи хушунат чист, на ҳама дарк мекарданд. зеро ки худи хушунати оила ин тарзи ҳаёти мо буд. ман дар хотир дорам ки барои ҷамъ кардани ба ҳамин масъалаи хушунат бо як режиссёри варзида Борзо Абдураззоқов як намоишномаро мо ташкил карда будем. агар нидо баъд аз дидани анҳамин спектакл мазмуни анҳамин хушунат чист, анҳамон вақт мардуми мо саҳман рафта истоданд. мизи мудаввар бо пешниҳод ва муҳокимарониҳо оид ба ҳалли хушунат дар оила ҷамъбаст гардид. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.